Салом алейкум бародарони азиз. Ҳама каса хуш омаден. Бозори Уралмаш амҷа як каса кофтани умем наёфтем. Ка кофтем наёфтемаш. Я удам бас фақат мегуфти ба забони урусӣ гап назан. Ба забони тоҷикӣ гап назан, медонем ки урусиро медониста. Ба ҳамин хотир ана иҷа бо дезинфексия мекунам. Ба ҳамин хотир ина бозор медурем. Ана бозори Уралмашда як стройматериал беҳад калон. Ана ҳаминҷа медурем. Камтар навор мегирем. Баъдан ана хеле короче. Ана ин магазин беҳад калон. Одамшам дар вақти карантин беҳад бисёра. Барои ма тарафи Уралмаш омадам, гуфтам ки абор бубинам ки мардуми Уралмаш ин тараф чикор кунанд, чӣ хел чӣ вазъият доранд. ҳамин сабаб ҳамин чиза ма фаҳмида намедонам. Ба як каса мекофтем. Аммо дамира гуфтам ба забони русӣ мега ку гап назан мега. Ана айда дуромадан даста дезинфексия мекунанд дар ин магазин. Дар ин магазин даста дезинфексия мекунанд. Ана касе перчатки дошта боша, хай перчатки медозад. Чӣ гуфтанем бу? Хай одамаш беҳад бисёра, абсолютно бигем. Ана наистаги стоп 1 метр 1 метр дистанция надиди. Ҳар як дистанция наистаги 1 метр.